Охи, ҳами гарм кунен шавҳарма, я намуд гарм кунен, ки ҳамун хоҳару акашу очашаку фаромӯш кунад. Занак, ба як бирданону ба як косавход ягон кас камбағал нашидааст. Ма дига тоқат кард наметонам даиҷа, бача. Ма дига аз танаву миннати якат сер шудум, бача. Алло, апай Рухшона, чӣ хел шумо? Апай Рухшонаҷон, бор ватсаптона хабар гирен. Чизе гуфтем, чӣ сурате гуфтем, ки роӣ кардамтона? Ҳо, равон кардам. Апай Рухшона, ҳами хел куненша, ки ҳами гап нафасаш худам шавам, худам. Охи, ҳами гарм кунен шавҳарма, я намуд гарм кунен, ки ҳамун хоҳару акашу очашаку фаромӯш кунад. Оча, оча мега ку, не, ана занакҷон, занакҷон гӯяд, забонаш фақат занакҷон гӯяд, очаҷон не. Э, ҳами қулфай о шампама худам мебарам, шумо бикунен. Ҳо, шаму испан писпан ҳамаша мебарам, қулфу калитам мебарам, фақат шумо кун. Сумпумшаку тамоман фикр накунен, апай Рухшона, чанд суми дар корайку мепартом, фақат ки гарм шавад шавҳаром, меҳр кунад. Ҳо, э, ҳами шуми очашу хоҳараш шудам. Охи, ҳамин гапе мезадагиш, очаҷон, ана ина барои очаҷоном гирам, ана ин чиза ки ба маззаи ӯ тараф мумкин барои очаҷонам, фақат очаё буда як бор ман о фақат занакҷон гӯяд, фақат номи ман бошад аз забонаш, номи очаш не, очаша фаромӯш кунад. Раҳмат, апай Рухшонаҷон. О, ҳозир ман сумтона дар душанбе мепартом. Майли, хуб, хай, бо мерам пештон, мебарам гуфтагиётона. Аҳа, майлаш, хай. Кампир мебинем анак. Охи, ҳами гарм кунен шавҳарма, я намуд гарм кунен, ки ҳамун хоҳару акашу очашаку фаромӯш кунад. Оча, оча мега ку, не, ана занакҷон, занакҷон гӯяд, забонаш фақат занакҷон гӯяд, очаҷон не. Чӣ дори, говча? Раҷабалӣ. Лаба, очаҷон. Ҳами чанд рӯза ҳами хонаоя тоза мекунам, ҳар чизи аҷоиб аҷоиб мебирояд. Рӯз амин ошхонаи тоза кардам, амин як я ришта ғалтид, ҳафт гиреҳ бастагиай, риштаи ҳарранга. Таи қолина гуфтум, мерум тоза мекунам, як сурат буромад, чор-панҷта сӯзан задагиай. Даҳани дарам руфтум, як коғазчаи рӯғанӣ, ҳар делаку гулаку ҳар чӣ кашидагиай. Бачам, камтар дилам нороҳат шуд. Ҳамира гуфтум, пурсум, ки ату ки чӣ бошанд ҳамино. Э, оча, оча, дар ном садқа, содаин ҳами ҳар ҳами одами як чира мебинед, дар назартон гӯё ки балоай. Не, оча, гудакҳо мекунанд, чӣ кор мекунанд? Гудак гудак фарқ надорад. Баъзан вақт мебинам, ҳами танои намеода мехча чикиданд, унам креслоро ҳамара ҳам тугморо мекананд. Ӯ ба фарқ надорад, гудакай, оча. Ӯ сурат пуратам наво мекунад, ришта пиштара мегирад, мебанда, инамози ҳичи нагӯ, ҳами ангура қад қанд мебанда, ӯ фарқ надорад. Медонӣ, бачам, як гапа мегум, не ки хафа намешӣ? Оча, 10 гап бигин, 100 гап бигин, ман чӣ барои шумо хафа мешавам? Ҳамин дина хона биромадам, гуфтум, як чой дам мекунам. Келин, гуфтум, ки яке овози келин биромад. Келин, намедонам, қатъи ки дар телефон гап мезад, ки гуфт, ки Суратоша дар Ватсап равон кардам. Ҳами хеле кунен, ки дилша ай модарушу аз ҳами хонаводаи хеши таборуш хунук кунен. Аз гапи ман берун наброя, пулша фикр накунен. Чанд суме ки боша, метиҳм, фақат коре кунен, ки ҳамин бача тарафи ман бошаву ба гапи ман боша, бача. Мегӯм, ҳамин зани ман ҳамиқа хизмат мекуна, ҳамиқа эҳтиромтон мекуна, ҳамиқа қадртон мекуна, не ки бо чашми диданаш надоре, на? Айбайн якам ду-се хелин ҳамира ай қишлоқ гирифтем, овардем, ҳам шаҳрда хона гирифтем, гунаҳгор шудем, оча. Зани ман, очаҷон, ман боварӣ дорам, ӯ беиҷозати ман ягон кор намекунад, беиҷозати ман як қадам шо тараф намемонад, оча. Фаҳмиди, оча? Ҳар як коре ки мекунад, мара мепурсад. Ӯ хеле занак нестай. Дардонтон ҷонам, илтимос, дигар хеле фикрҳои бад накунем, ча, дар бораи зани ман. Шояд ман хато фаҳмидам, бачам. Гӯри ҳами пирӣ, мумкин ман хато фаҳмидам. Бахшиш, бачам, рост мегӣ. Шояд не, дар ҳақиқат хато кардагин, оча. Шумо нодуруст фаҳмидагин, оча. Яъне ман намекунам дар ин корро. Бахшиш, бачам. Очаҷони ман, ман ки барам ай пай корм шавам, ки дигар эре ай сипас дам бигирем, ришта пишта, сӯзан пӯзан наковем. Ми қарор бишинем даром тузабта. Бо миём, давлени баланд шуда, пас шида, о, чӣ чиз ёфтам, чӣ бало ёфтам. Бас кунем, оча. Майла. Панот ба худо, ман рафтам. Майла, бачам, барори корот. Бахшиш, бачам, як бори дигар. 100% панотон ба худо, эҳтиёт кунен. Аҳамият натеҳен хеле чизора, а? Бахшиш. Дурӯғ ҳамаш. Занак, о занак ҷун. Лабай. Лабай, ҳаррӯза лабай ҷон буд, бо имрӯз ҳон лабай, а юрту сафед. Бигӣ, биё, як мавқот павқот муги, биё бихӯрем. Ягон чи Монда. тайёр накард. Нафаҳмидам. Ягон чи тайёр накардам. Чӣ ба хеле хушқабақ духтари, а чӣ кам будӣ, ай занак? Ягон камбудӣ дор ё ягон дард дор, ягон касали? Чикор кай, хеле лавлинҷа кашол кай? Кадом рӯз тинҷӣ буд хонаи мо? Гуфтен, очама ай қишлоқ меорам, нигоҳубин кун. Майли, гуфтем, оварден. Очатонро тамоми нозу нузша мебардорем, болои сар мо гирифта гаштем. Бӯи хоҳартон чӣ? Охи ҳамин тамоми донишгоҳ хобгоҳ дорад, намешавад дар хобгоҳ бестад. Дина ҷанатона роӣ кардем, бо иш омад, бо баъдиш бо кадомуш, навбати кадомуш? Занак, ба як бирданону ба як косавхот ягон кас камбағал нашидааст, ягон кас гишна намондааст. Имрӯз Худованд ман тура додай, бояд мо бикунем. Пага о соҳиби вазифа мешавам, бо соҳиби ҳарчи нимчи мешавам, бо моро ёрдам мекунам. Дунё ҳами ай, занак. Бас ки ҳами дилтангиву гуфти, ҳам гапҳо, ҳами бахеливу бадира. Як хеле рафтор ки пага бигӯянд, ки ҳо, фалон янгамон беҳтарин инсон буд, беҳтарин нафар буд. Ҳамин 2 сола ки дига мондагиай, мехона буд, мекунам, мерава ай пай зиндагӣ, ай пай кору боруш. Чӣ гуфтӣ? Ман ин 2 сол хизматгорӣ намекунам. Ман мерам хонаи очаам. Қатъи ами очаву хоҳаратон ҳамин 2 сол зиндагӣ кунед. Баъд ман дар кор бошам, мерен мебиёред. Баъди хоҳаратон рафтан. Занак, биё, бас ки ҳами сафсата, биён, бас ки афсонагӯира. Бира, овқота мегӣ, биё. Ки фатир чӣ хел омада боша? Соза, бачам аз кӯдакиш фатира нағз медид. Ҳар боре ки нон мепухтам, очаҷон, фатир намепазе, шакарол кунем. Охи мемура очад, ки дар ин шаҳр як дедон боша, ки очад хеза дар дедон дастоша барзанай, да ту фатир пазаву шакарол кунаю. Хай, меша, хуф кадам боша, меша. Эй, монда набошӣ, оча, монда набошӣ. Саломат бошӣ, бачам, омадӣ? О, айкор омадум, оча, ростига камтарак монда шин. Фатир пухтеста, то мекунӣ чи, оча? Бачам, ту ай кӯдакӣ дани шакарова нағз медидӣ. Гуфтим, як дар духовкаам боша, як фатирак пазм, шакаров кунем, бачам. Шакарови модарона. Зинда бошӣ, оча, зинда бошӣ. Ам ростига паку ман намефаҳмам ки ҳамин корро хел бикунӣ, оча, вале ки занам хар кард, биромад, рафт, дига чӣ кор кунем, оча? Чанд бор гуфтум то ки оча, ҳамин хоҳарам биё наёрен, ҳамин духтара чӣ доду хондан, чӣ дар кораи хондани духтар, чӣ дар кораи илм омӯхтани духтар? Ҳамин духтара бояд, оча, чӣ кор кунӣ? Шуш бити биравай пай зиндагия, пай ҳаёт шавад. Рост мегӣ, бачам, бояд духтара шавҳар тию, лекин духтара бояд як ҳунар ёбтӣ, як ҳунар омӯзӣ. Хай хона, хай духтур меша дар оянда, бачам. Ҳама як кӯдакакҳои худша, хонаи худша, як фоидааш ба ҳамн шавҳаракаш мераса, ёрдам меша, бачам. Онам ба як рӯзи умед хононду. Очаҷони ман, ҳамин зани ман ягон ҷо нахондааст, лекин ман кор кардаистам, ман меҳнат кардаистам, ман тамоми шароити зиндагиро муҳайё кардаистам. Ай рӯзе ки ҳамро овард, ман қатъи занам муносибатам хуб нест, оча. Инам мега хоҳар, инам модарта гуфтӣ ки хай қатъи мо зиндагӣ мекуна, ҳо майли. Инам бо хоҳарта овардӣ, оли бо пага бародара, бо додара, бо дигару дигара меёрӣ. Охир чӣ дар кораи, очаҷон, хондани ин духтар? Ай пишти ҳамин хоҳарам шида, очаҷон, ина занам биромад, бирафт, оча. Ина худат кор кардаиста. Дар ҳамин ҷа мешиштӣ, дам мегирифтӣ, ҳама корро мекард, хуб набуд, очаҷон? Рост мегӣ, бачам, ки зани ту нахондай, барое ки ман туя хонондам, бачам. Ман туя азоб кашидам, хонондам, ки соҳиби маълумот шавӣ, соҳиби кор шавӣ, зани ту роҳат кунам. И тақдира, и зиндагия яке меша, ки ягон шавҳаре меғалта, ки нахондай, бачам. Ҳеҷ гап не, ёрдам ба ҳамон шавҳараш мекуна, ҳеҷ гап нест, охи, бачам. Хуб, очаҷон. Равшин, ман шакаровоз тайёр мекунам, бачам, ҷони оча. Хуб, оча. Салом, акаҷон. Ай куҷо омадӣ? Ай дарс, ака. Дарсҳо чӣ хел? Мешавад, ҳама хуб, нағз. Тинҷаю ҳама? Ҳама соз, нағз. Ака, гӯш, хоҳаракаш. Хуб, акаҷон. Хонданро ака намехондӣ, хубтар буд, беҳтар буд. Ҳамин касби ту, ҳунари ту, духтурии ту, фикр мекунем, ягон каса лозим нест. Ай илмомӯзӣ ва ай касбомӯзӣ да шавҳар мекардӣ, нағзтар, хубтар, беҳтар буд. Ҳам шавҳарат меова як ноланону як пиёла чоя ки бихӯрона, бипӯшона. Лекин хай, ака, ба хотири модар, ба хотири сухани очам иҷозата додем, гуфтем хай, қабул. Ина бо ҷод кардем, гуфтем қабул. Ба ҳамин хотир як хеле рафтор ки, як хеле бира биё, ки нашава ки сари мо хам шава ҳисоби ту. Нашава ки ман пиши ту ягон гап бишнавам. Фаҳмидӣ? Ман нашунавам ягон гап ай даҳани ягон кас, ки о хоҳари фалонӣ безеб рафтор мекунад, хоҳари фалонӣ либосҳои безеб мепӯшад, хоҳари фалонӣ ҳа-ҳа-ҳа ҳи карда мегардад. Фаҳмидӣ? Баъд гӯш кун. Аллакай синну солат ба ҷое расидагиай, фаҳмиш дорӣ, ақл дорӣ. Вақте ки ай дарс меой, хӯроки тайёру нони тайёр гуфта дар инҷа нашти дам бигӣ. Бихе ой, янгата камкам ёрдам бите қатиш. Ай пишти шумо ина 3 рӯза қаҳр карда биромада рафтагиай. Як хамиркунӣ да ёрдамаш бите. Як мисоли гап ки руфта чин, ака, зани ман оҳанӣ нестай, ки дар ин хона ҳам хона бирува, ҳам либоста бишува, ҳам хӯрок тайёр куна, ҳама кору бори хонаро бикунава, шумо дар инҷа дам бигирен. Фаҳмидӣ? Фаҳмида бошӣ, пайкор. Чой аҷаб дунёе шуда. Бача мегӯӣ, духтар мегӯӣ. Калон мекунӣ, дига на да бача дар корӣ, на да духтар. Муқаддас, Муқаддас. Олабай, очаҷон. Биё, духтарам. Чӣ шуд, очаҷон? Баъди чӣ гиря мекунед? Ман дига тоқат кард наметавонам дар инҷа, бача. Ман дига аз танаву миннати якат сер шудум, бача. Дилам дига бардошт карда наметавонад, ҷони оча. Ҷамъ ку либосомон. Майли, очаҷон. Ман иҷора ёфтам. Ҳамҷа меистем, бача. Наметавонам дига, хони бачаи худам боша, дига наметавонам. Зиқӣ накунед, очаҷон, ҳамаш хуб мешавад. Мо изи либосамона ҷамъ мекунем, очаҷон, мерем, хуб? Ҷоном шавед, очаҷон. Зиқӣ накунед. Шен, очаҷон. Хонаша танг на. Гуфтам, ту мактаба хонӣ, барои ту омадам ҳамраҳи шавам. Бачам, ҷамъ ку либосомона. Очаҷон, ҳамаш хуб мешавад, хуб? Гиря накунед, қурбонтон шавам. Мо изи ма либосамона ҷамъ мекунем, мерем. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.